азиз Абдуҳакимов, раиси ширкати давлатии сайёҳии Узбекистон гуфтааст, ки дар моҳҳои наздик кишвараш ва Тоҷикистон қасд доранд маҳдудиятҳои раводидӣ дар омаду рафти сокинони ҳарду кишварро бекор кунанд. ҷаноби Абдуҳакимов дар мусоҳиба бо хабаргузории русии Спутник гуфтааст, ки ин қарордод дар ҷараёни сафари қарибулвуқӯи президенти Узбекистон Шавкат Мирзиёев ба Душанбе имзо хоҳад шуд. Ин масъули ширкати давлатии сайёҳии Узбекистон гуфтааст, ки солона то 200 000 нафар аз Тоҷикистон аз ин кишвар дидан мекунад. ҳамзамон ба иттилои раҳбари ширкати давлатии сайёҳии Узбекистон, мақомоти ин кишвар ба манзури рушди ҷаҳонгардӣ зарурати гирифтани виза барои сокинони 15 кишвари ҷаҳонро аз баҳори соли ҷорӣ бекор мекунад. иттилоъ дар бораи нияти имзои соҳишномаи сафарҳои якмоҳаи бидуни раводид ба Тоҷикистону Узбекистон ҳафтаи гузашта пахш шуд. Ин тавофуқ дар пайи сафари Абдулло Орипов, нахуст-вазири Узбекистон ба Душанбе, миёни мақомоти Тоҷикистону Узбекистон ҳосил шудааст. Як манбаи хабаргузории Азия Плюс дар ҳукумати Тоҷикистон рӯзи 11 январ гуфт, ба зудӣ санад дар бораи равоии шаҳрвандон имзо хоҳад шуд, ки бар асоси он сокинони ду кишвар ҳақ доранд бе виза як моҳ дар қаламрави якдигар бигарданд. тибқи муқаррароти феълӣ шаҳрвандони Тоҷикистону Узбекистон ба кишварҳои якдигар бояд танҳо бо раводид сафар кунанд. Гирифтани раводид ҳам шартҳои худро дорад, ки таҳияи он ба ҳар як шаҳрванд осону роҳат даст намедиҳад. Тоҷикистону Узбекистон тӯли беш аз 20 соли гузашта муносибати чандон хуби сиёсиву иқтисодӣ ва фарҳангӣ надоштанд. Яхи муносибатҳо баъди даргузашти Ислом Каримов, раиси ҷумҳури нахустини Узбекистон дар моҳи сентябри соли 2016 ва ба қудрат расидани Шавкат Мирзиёев каме об шуд. ҳоло ду тараф равоо барои шаҳрвандонро осонтар карда дар кишварҳои ҳамдигар намоишгоҳи саноативу иқтисодӣ ва рӯзҳои фарҳангӣ баргузор намудаанд.